салом арз мекунам хидмати шумо бинандагони арҷманд, мухлисон ва аз он ҷое ки бозии навбатӣ дар доираи рақобатҳои дар ҷоми мамлакат ва тавонишии худи футбол бозуни дастаи регартад аст ва дастаи ҳосилот зери роҳбарии Амин Собонӣ мутахассиси эронӣ буд. Садои шакилдовари марказ баланд гардид ва бозии дастаҳои ҳосилоту панчер шурӯъ шуд. Варзишгоҳ ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, имконият зарба бо сар, туп дар дасти дарвоза. боз як ҳамлаи дигари дастаи ҳосилот, зарба ва туп дар дохили дарвоза. бале ва ҳоло албатта ин бозӣ як бозии тоҷо хуб дар бозии музаффар нест пеш аз ҳама ва дар чунин ҳолатҳо санҷидани лаҳзаҳои такрорӣ мушкил аст ва ғайриимкон. ҳоло ҳуҷуми ҷавобии дастаи ҳосилот, зарба ва голи дуюмро мебинем. имрӯза ва қайд гирифта шуд акнун. аксулҳуҷум бо суръати бисёр ҳам тез ва пас аз хост инҷо ҳамларо оғоз кунад ва Фаридун Шарипов дар маркази майдон ҳоло чанд дафъа аст ки тӯбро аз даст медиҳад. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои дастаи панчер, аллакай тӯб дар дохили ҷаримагоҳи ҳосилот аст, имконият барои задани зарба ва дарвозабони ҳосилот. сонг иштибоҳи навбатии футболбозуни дастаи ҳосилот дар охири қисми аввал ҳоло мавқеиятро аз даст дода истодаанд бозингарони ҳосилот. рустамҷон партоб мекунад ба дохили ҷаримагоҳ, зарба бу сар ҷониби дарвозаи ҳосилот аз канори рост ин дафъа идома меёбад. партоб ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои денчер, зарбаи ӯ ва тӯбрабои футболбозони панчер. ҳуҷуми ҷавоби ин даста ро мебинем ва як ба як бо дарвозабон ҳам ҳаст. бозингари дастаи панчер, имкон барои задани гол, ҳатто зарба ва фурсати навбатиро мебинем. боз як зарбаи дигар, Иброҳим Исмоилов дастаи ҳосилотро аз гол наҷот дод. зарбаи сеюм ҳам иҷро мешавад ҷониби дарвозаи ҳосилот. берун аз ҷаримагоҳ тасмим мегирад бозингари ин даста ки зарба бизанад ва ахиран баъд аз 62 дақиқаи мубориза ҳоло вақти зиёд дорад. иштибоҳи дарвозабон Иброҳим Исмоиловро мебинем ва рафт ба чемпионати Эрон ҳам онҷо осеб гирифт ва наздики як сол аз футбол дур буд ин бозингар. ҳуҷуми партоб аз аут, мубориза дар пеши дарвозаи дастаи ҳосилот идома дорад. зарбаи навбатӣ ва фурсати бисёр. партоб аз аут, Азизбек Султонов аллакай дар дохили ҷаримагоҳ аст ин бозингар, паси ӯ зарба ва дарвозабони дастаи панчер дастаи ҳуҷуми майдон тӯбро ба бозӣ медарорад. ирсоли баланди ӯ фурсат барои задани зарба буд, аммо бартараф гардид ин вазъият ва бо